Ассаламу алейкум, Таджикистан! Дорогие друзья! дар вилояти Суғд иқтидору имконияти калони эҳёву рушди моҳипарварию моҳидорӣ тараққии минбаъдаи моҳии саноатии молӣ мавҷуд аст. солҳои қаблӣ дар баробари наҳру дарёҳо, кӯлҳо, ҳавзҳои моҳипарварию хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҳавзаи Сирдарё ва обанбори баҳри Тоҷик дорои захираи зиёди моҳӣ буд. бо якчанд сабаб захираи моҳӣ дар Сирдарё ва обанбори баҳри Тоҷик давоми якчанд соли гузашта хеле коҳиш ёфтааст, ки масъулони соҳа ва олимони ихтиёлок ин сабабҳоро омӯхтаанд. яке аз обанборҳои калонтарини моҳидории баҳри Тоҷик, захираи моҳиҳои он хеле коҳиш ёфтааст. аз соли 1974 то ин вақт 5 карат захираи моҳии он таназзул ёфта, ҳоло акнун 150-140 тонна расида истодааст. яке аз роҳҳои афзун намудани моҳӣ дар Сирдарё, обанбори баҳри Тоҷик ва хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҳавзҳо, кӯлҳо, наҳрҳо, партофтани моҳичаҳо ба онҳо буда. давоми 2 соли охир бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд маротиба ба Сирдарё ва обанбори баҳри Тоҷик ба ҳаҷми зиёд моҳичаҳо партофта шуданд. дар вилояти Суғд бо дастуру супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супориши ҳукумати ҷумҳурӣ оид ба афзун намудани моҳичаҳо ва партофтани онҳо ба ҳавзҳо, кӯлҳо, обанбори баҳри Тоҷик ва дарёҳо тадбирҳо амалӣ мешаванд. бо мақсади истеҳсоли криминал моҳии Тоҷик дар Сирдарё ва обанбори баҳри Тоҷик давоми 3 соли охир наздики 3 миллион дона моҳича партофта шудааст. соли 2017 500 000 дона, соли 2018 зиёда аз 1 миллион дона ва ин давраи соли 2019 1.5 миллион дона. бино ба хулосаи мутахассисон сифати моҳичаҳо баланд буда ҷавобгӯи стандарти ҷаҳонист ва вазни моҳичаҳо аз 20 грамм то 70 граммро ташкил медиҳад. афзоиши табиии моҳичаҳо дар дарё ва обанбору ҳавзҳо мутобиқи меъёр арзёбӣ мешавад. ҳамчунин дар ҷамъияти саҳомии моҳии Тоҷик воқеъ дар вилояти Суғд тадбирҳои селексионӣ, парвариши модармоҳӣ, тухмгирӣ, хушксозкунӣ, зиёд намудани ҳавзҳои моҳӣ амалӣ мешаванд. таъсиси хоҷагиҳои моҳипарварӣ ва барқарор кардани ҳавзҳои моҳипарварӣ яке аз омилҳои афзун намудани захираи моҳӣ мебошад. дар якчанд шаҳру ноҳияи вилоят ҳавзҳои моҳипарварӣ мавҷуданд, ки аз фаъолият бозмондаанд. аз ҷумла ҳавзҳои моҳипарварӣ дар шаҳри Панҷакен дорои имкониятҳои зиёди афзун намудани моҳии молӣ мебошад. ҳукумати ҷумҳурӣ барои ташкили хоҷагиҳои моҳипарварӣ воридоти таҷҳизоту хӯрока имтиёзҳо муқаррар намудааст. соҳибкорону хоҷагидорон бояд аз ин сабукиҳо барои пешрафти соҳа истифода баранд. хоҷагиҳои моҳипарварӣ асосан дар мавзеъҳои заминашон барои кишоварзӣ каммаҳсул таъсис меёбанд. дар ноҳияи Ашт бо иқдоми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона дар мавзеи Апон ҳавзҳои моҳии солҳои қаблӣ аз фаъолият бозмонда барқарор ҳавзҳои нав сохта моҳӣ парвариш меёбад. бино ба хулосаи олимони ихтиёлок ва мутахассисони соҳа ба иқлим мутобиқшавӣ, афзоиш вазнафзункунии моҳӣ дар хоҷагӣ дар ҳолати меъёрӣ буда тадбирҳои соҳибкорону хоҷагидорон оид ба таъсиси коргоҳҳои инкубатсионӣ ва коркарди моҳӣ ба афзоиши моҳӣ дар хоҷагӣ ва даромаднокии истеҳсоли моҳии молӣ саноатӣ мусоидат менамояд. корҳои мелиоративию агротехникӣ, кишти ҷавдору ҷави сӯлӣ аз омилҳои фароҳам овардани шароит барои баландбардоштани маҳсулнокии ғизо барои моҳиҳо дар ҳавзҳо буда дар хоҷагӣ аз ҳисоби алафҳои худрӯй аз ҷумлаи антоқ хӯрока тайёр мегардад. қисми хӯрока аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад ва беҳтар кардани зоти моҳию зиёд кардани намуди моҳиҳо низ аз масъалаҳои асосӣ маҳсуб меёбанд. барои моҳипарварӣ мо пеш аз ҳама дар ҷумҳурӣ ва дар вилоят пеш аз ҳама фабрика ёки сехҳои алоҳидаи барориши ғизои баландсифати моҳиро ба кор андохтани мо шарт ва зарур аст. бе ин ояндаи рушди соҳаи моҳипарварӣ тасаввур кардан мумкин нест. моҳиҳое ки ҳозир анъанавӣ дар иқлими мо мутобиқ шуданд ва мо касбӣ инро парвариш мекунем, ин намудҳои гуногуни капур, амури сафед ва пешонағафси сафед мебошанд, ки ҳамин се намуди моҳӣ дар тамоми ҷумҳурӣ ҳолиз парвариш ёфта истодааст ва ҳо сурати афзоиши хеле баланд доранд ва барои таъмини инҳо бо ғизои баландсифат мо албатта кор кардани шарт ва зарур аст. дар вилояти Суғд барои ҷорӣ намудани парваришу афзоиш додани нави моҳии гӯшташ болаззати гулмоҳӣ имкониятҳои обу иқлими минтақаҳо омӯхта тадбирҳо амалӣ мешаванд.
барои пешрафти соҳа ҳамкорӣ бо олимони ихтиологии академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҷорӣ намудани таҷрибаҳои пешрафта ҳифзи моҳӣ, пешгирӣ аз шикори ғайриқонунӣ, пешгирӣ аз зарар ба генофонду захираи моҳӣ масъалаҳои боз ҳам муҳимтар мебошанд. дар пешрафти соҳа иҷрои барномаи давлатӣ, супориши ҳукумати ҷумҳурӣ, протоколи ҷаласаи шӯрои машваратӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ нақши асосӣ дорад ва натиҷа медиҳад. алҳол дар вилояти Суғд моҳипарварии 4 нави моҳӣ капур, амури сафед ва пешонапаҳни сафеду пешонапаҳни алоча амалӣ моҳидорӣ нисбатан зиёд гардида дар соли 2018 истеҳсол ва сайди моҳии молӣ 326 тоннаро ташкил дода дар 9 моҳи соли ҷорӣ ин нишондиҳанда ба 161 тонна баробар аст ва сурати афзоиш нишон медиҳад ки истеҳсол ва сайди моҳии молӣ соли равон аз 340 тонна зиёд хоҳад гардид. яъне дар вилоят нишондоди барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорвопарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 барзиёд иҷро мешавад. тибқи барнома дар вилояти Суғд сайди моҳӣ ва истеҳсоли моҳии молӣ дар соли 2019 295 тонна ва дар соли 2022 310 тонна нишон дода шудааст. аммо тибқи талаботи физиологӣ дар як сол як нафар бояд 23 килограмм гӯшти моҳӣ истеҳсол намояд. барои расидан ба ин нишондиҳандаи талаботи физиологӣ тадбирҳои боз ҳам калонҳаҷм бояд амалӣ карда шаванд. Равзали Раҳмон, Илёс Бузургҷон, вилояти Суғд.